اگر تو یارک من باشی من به دنیا غمی ندارم. اگر تو میمانی من باشی من به دنیا همه را دارم. اگر تو میمانی من باشی من به دنیا همه را دارم. дар ҳақиқат зебо месавояд хуҷаста. ҳамин тавр не? дуруд дӯстони азиз, бо шумо ҳастем боз ҳам бо барномаи қаҳва бо Суҳроб Шоҳ ва чӣ гуне ки дидеду донистед меҳмони ин навбатинаи барномамон кист. ба шумо хотиррасон мекунем ки як меҳмони дигар низ дорем ва фикр мекунам ҳоҷат ба маърифӣ нест, зеро ӯро шумо мешиносед, вале фикр мекунам дар шаъни он кас низ бояд як сухани хубу хушеб бигӯем, зеро ӯ ҳунарманди воқеан ҳам зебо, хушсалиқа ва нотакрор аст. Моҳпайкар Ёрова. Бо унвони хушгилу хушсалиқаи фаъоли кишварамон шуморо ба барномаи навбатии қаҳва бо Суҳроб Шоҳ хушомадед мегӯем. Саломат бошед. Ман мехостам дар аввал бипурсам ки дар чӣ ҳолу ҳавое, дар чӣ вазъе қарор доред имрӯзҳо? дар ҳолу вазъи бениҳоят хуб. гӯем агар аз ҷиҳати зиндагии шахсиям бад нест, хуб аст. ва эҷодиёти ман аслан аз ҷиҳати гӯем агар бо ҳофизаи дӯстдоштаи ман, хоҳараки меҳрубони ман хуҷастаҷон зиёд аст, ҳамкорӣ зиёд кардагӣ ҳастем ва фикр мекунам дар оянд боз ҳам ҳамкориамон зиёдтар мешавад. Дуруст. Медонед ман ба чӣ таваҷҷӯҳ кардам? Ман
зиёд медидам ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳар ду шумо як ҷо ҳастед дар ҳама чорабиниҳо ва мо низ тасмим гирифтем ки ин навбат ҳар дуи шуморо дар барнома даъват бикунем, чун ман фикр мекунам вақте инсонҳо якдигарро мешиносанд, ошноии хуб доранд, суҳбати хуш мекунанд ва зуд вомехӯранд, хеле ҳам самимӣ ҳастанд, меҳр зиёдтар мешавад ва шуморо низ дар барномаҳои қаблӣ ман даъват карда будам ва фикр мекунам ин самимият байни мо шумо дида мешавад. Хуҷаста дар ин маврид чӣ мегӯяд? дар мавриди чӣ? Дар мавриди он ки дар чӣ ҳол ва ҳавое қарор доред? ҳолам бад нест. ҳолам бад нест. Сарҳол мехостам саломи худро ба тамоми бинандагони телевизиони Сафина бирасонам. Ман фикр мекунам ки як барнома ки ҷолиб мешавад. Саломат бошед. Ман умедвор ҳастем. Ва бубахшед, узр барои фаромӯш карданам. Чӣ гуна қаҳва майл доред шумо? Капучино. Шумо қаҳваи оддӣ. Оддӣ. Хуб, ба мо се қаҳваи оддӣ биёред лутфан. идома медиҳем. Хуҷаста бо иҷодиётам машғул ҳастам. ин сол якчанд сурдои зиёд сурдои нав бале вай кардам. Видео клипҳои навам пешкаш намудам ва якчанд видеоклипу сурудҳои нав боз моро интизорам. Ҳамин сол худи ҳамин сол ба фикрам як бо ду клип бо Апай Моҳпайкар онҷо нақш да бале бозӣ кардан ва нақш офаридан ва дар сеюм клипам низ се клипро шумо ин чорумаш мешавад бинед. дар хотири Моҳпайкар ҳаст. Чӣ дар хотираш нақш ман ки ҳар рӯз мебинам шумо фикр мекунам ҳар рӯз зиндагӣ мо худаш клип. мебинед ба наздикӣ ки як клипи хуҷаста буд, он клипи яъне суруди попурӣ буд. Агар хато накунам ва дар он ҷо як ҳоле буд ки хуҷаста духтари маро мебозид. Ман ҳам ҳар вақта модари канда сахтгир, модаре ки духтараш бояд дар хона бошад, ман кори бори хонакати машғул шавад ва қамчин ҳам хурдагӣ аст аз ман. ин клипи наватон? дар клипи наве ки ҳамин як ду ҳафта пеш баромад, шумо бовар мекунед қамчин аз ростӣ мезанад. барои чӣ мезадам? Барое ки ҳамон ҳолата худаш ҳис кунаду тарсаш. чун шумо ки ҳунарманди театру синемо ҳастед, барои ба таври реалӣ як чизро инъикос кардан фикр мекунам зарур аст, вале хуҷаста агар наранҷида бошад? Не, наранҷидам. Барои ман огоҳ кардам. барои ман низ нақш офаридан дар клипҳоям ин як навоварӣ аст, навгонӣ аст. Навгонӣ аст. бубинед, навгонӣ гуфтед. Мо дар барномаи мазкур ҳар нафаре ки як навгоние дорад дар зиндагии худ, дар кору фаъолияти худ, дар эҷоди худ кӯшиш мекунем даъват бикунем ва шуморо низ якчанд замон пеш фаҳмидем ки аз як фестивали хеле ҳам бошукӯҳ баргаштед ва шунидем ки боз ҳар ду шумо дар қатори дигар ҳунармандон дар он ҷо иштирок кардед. мебинед ин фестивали байналмилалӣ дурдонаи роҳи абрешим ном дошт ва дар шаҳри Тошканд, ҷумҳурии Ӯзбекистон гузашта буд ва дар он ҷо мо аз тарафи иттифоқи синамогарон даъватӣ будем, яъне мо ҳамчун аъзоёни иттифоқи синамогарон хуҷастаҷон меҳмоне буд ки дар он ҷо суруд сароид ва дар сурудани ин тамоми ҳамон толор аз 135 мамлакати дунё буданд. тамоми толор ба ваҷд омаду рақс карду дар ҷои нишастаашонам рақсу бозӣ мекарданд ва ин фестивали бениҳоят бошукӯҳ буд. шукрона аз он мекунам ки ду президенти ҷумҳурӣ, яъне ҷаноби олии мо муҳтарам, пешвои миллати мо Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирамонович бо ҳам яъне шартномаи бениҳоят хуб бастанд ки дарвозаҳо дар сарҳад яъне кушода шуд ва мо озодона метавонем ба хонаи ҳамсоя рафтуомад кунем ва ин ҳам сабабе буд барои мо. ва боз як шартномаи дигар бастанд бо Тоҷикфилм, яъне муассисаи давлатии Тоҷикфилм, синамогарони Ӯзбекистон бале бо муассисаи давлатии Тоҷикфилм оиди филми таърихӣ дар бораи Абдураҳмони Ҷомӣ ва Алишер Навоӣ ва ин гуна шартномаҳо хеле зиёд буданд. дар ҳама самту соҳаҳо ин гуна шартномаҳои ҳамкорӣ дида мешавад. Чӣ дар самти иқтисодӣ, чӣ дар самти фарҳангу маънавиёту иҷтимоиёт ин гуна шартномаҳои. ва мебинед унҷо таваҷҷӯҳи мо боз зиёдтар дар он буд ки мо чеҳраҳои шинохтае ки тамоми дунё онҳоро мешинохт бо онҳо вохӯрдему, акс гирифтему, бо онҳо суҳбат ҳам доштем ва ин медонед онҳо таърих ҳастанд.
яъне ҳунарманди шинохтаи мо Сайрам Исоева ки соҳиби ҷоиза шуд. Сайрам Исоева барои саҳм гузоштан дар филмҳои ҷаҳонӣ ҷоиза гирифт ва ҷоизаро низ продюсер, режиссёр Тимур Бекмамбетов тақдим кард. ин хеле хуб аст вақте ки ҳунармандони тоҷик новобаста аз он ки дар кадом самти ҳунари кору фаъолият мекунанд дар ин гуна фестивалҳо иштирок мекунанд ва урфу одату фарҳангу санъати кишвари хешро он ҷо муаррифӣ мекунанд. Бубинед ки шумо гуфтед миёни зиёда аз 135 кишвар дар ин фестивал иштирок карданд. Акнун тасаввур кунед ки масалан шумо он ҷо будед, аммо ман набудам. Ман тасаввур мекунам ки ҳунармандони тоҷик он ҷо чӣ гуна баромад карданд, чӣ гуна либос доштанд, чӣ гуна фарҳанги кишвари худро муаррифӣ карданд миёни 135 кишвари дигар. Ин хеле ҳам ифтихор аст, ин хеле ҳам як саҳми бузург аст аз тарафи як ҳунарманд. Хуб хуҷаста чӣ гуна эҳсосот дошт вақте ки он қадар фестивали бузургу бошукӯҳро диду он ҷо баромад кард? хоб бозам шукронаи ободи ватан ки мо метавонем ба фестивалҳо. Ман зиёд фестивалҳо рафтам, иштирок кардам, вале дар кинофестивал якум бор. Ин як навгонӣ буд барои ман ва бисёр боиси фахр буд ки ман бо ҳамроҳи зиёд ҳунармандони театру кино дар он ҷо будам. Як ҳунарманд, як овозхон ва бисёр миннатдории худро ба иттифоқи синамогарон мерасонам ки маро аз байни ҳунармандон интихоб карданд ки ман тавонистам дар як саҳна бо зиёд ҳунармандони ирфаӣ баромад кунам ва бисёр боиси фахр буд ки ман дар як саҳна бо овозхонҳои хеле ҳам машҳури дунё дар як саҳна суруд хондам. Беҳтарин. Як савол дорам, аммо баъд аз он ки қаҳва ба назди мо оварда мешавад, лутфан қаҳваҳои моро биёред. ташаккур. Хуб, чун барнома ном дорад қаҳва бо суҳробшо ва ин рамзи барномаи мо аст. бубинед ки як манзараи хуб ҳам дар болои қаҳва инъикос шудааст. бале се та дил мисли се нафари мо. хуб, нӯши ҷон мекунем. чиро мехостам бидонам, шумо гуфтед хуҷаста ки дар як саҳна бо дигар овозхонони машҳури ҷаҳон ҳунарнамоӣ кардед. Ман ва фикр мекунам тамошобин низ кунҷков аст бидонад ки бо кадом овозхонҳо дар он саҳна баромад кардед. Филипп Киркоров аз Россия, бале, аз Туркиё Сердар Ортак. боз дар саҳна дигар ҳунармандон нишаста тамошо доштанд, аз ҷумлаи Стивен Сигал, Митхун Чакраборти. ҳунармандони театру кино онҷо буданд? бале, хеле зиёд буданд ва ҳунармандони Болливуд зиёд буданд. Митхун Чакраборти буд, фарзанди Раҷ Капур буд онҷо, Гулшан Гровер буд. Актёрҳои рус низ зиёд буданд, режиссёрҳо, яъне ҳама чеҳраҳои шинохта, чеҳраҳое ки на танҳо дар мамлакати худ онҳоро мешиносанд, балки дар тамоми дунё, дар тамоми ҷаҳон ва филмҳои онҳоро дидагӣ ҳастем, кори наворбардории онҳоро дидагӣ ҳастем. ва медонед Суробҷон, ифтихори мо аз он буд ки вақте ки мо ба қавли русо красная дорожка мегӯянд, роҳрави қирмизӣ ва вақте ки мо духтарҳо, занҳо либосҳои манҳаи миллии худамон дар бар ва дар ҳақиқат мо аз ҳама фарқ мекардем ва буданд ҳолатҳое ки меомаданд акс мегирифтанд, либосҳои чаканро дида акс мегирифтанд ва ҳама он либосҳое ки дар тани мо буд, ин ҳама аз Хуршед Саторов буд. Яъне дӯсте аз тароҳи дӯстдоштании мо Хуршед Саторов буд ва медонед ин як ҷашнворае буд ки мисол ин ҷашнвора дар даврои шӯравӣ мегузашт. Яъне таърихи дуру дароз дорад. Бале, ин дар даврои шӯравӣ мегузашт ва ман ёдам ҳаст ки ҳунармандои мо як чандаш ба ҳамин ҷашнвора дар даври шӯравӣ даъватӣ буданд ва баъди чандин солҳо аз нав ин ҷашнвораро боз зинда кардану оғоз кардану ва бо чунин гӯем ҳунармандони, яъне он чеҳраҳои шинохтаи дунявӣ
боз ҷашнвораи худро оғоз кардам. ва фикр мекунам чун хуҷаста гуфт ки барои ман навгонӣ буд. Бале. як воқеаи хуб ҳам буд барои хуҷаста ки дар ин сол дар ин аср рӯбарӯ шуд бо ҳунармандоне ки шояд дӯсташон медошту филмҳои онҳоро тамошо мекард. бале. хуб дар идомаи суҳбат мехостам бидонам ки клип таронаи нави худро дар куҷо сабт кардед, чӣ гуна фазо буд, чӣ гуна муҳит буд ва шуморо ба ғайр аз хонум моҳпайкарёр ва боз киҳо ҳамроҳӣ мекардам? Ман рости ҳамин моҳи сентябр ду клип баровардам, ду видеоклип баровардам. Якеаш дар рӯзи ҷашни 30 солгарди истиқлолият баровардам ки суруди меҳанӣ буд, суруди ватанӣ буд ва баъд аз он як базморои дигар ки муҳлати як 10 дақиқа аст суруд, дар он ҷо ман бозӣ кардам. нақш офаридед ҳамчун як ҳунарманд мисли ҳунарманди театру синемо. аз уҳдааш баромад. бад набуд. дар он ҷо апай моҳпайкар модари ман буданд, устод Қурбон Собир падарам буд, Насриддин дар он ҷо бозӣ мекард ва боз дар он ҷо Сулаймон Сафаров бозӣ мекард ва як 30 актёри ҳунарманди театри лоҳутию дигар ҳунармандон ҳамчун дар масовка уно ҳам буданд. аллакай як 50 нафар шудед ба фикр. бале хеле зиёд буд. Гурӯҳ хеле бузург буд ва боз нақшҳои дигараш буд ки ман дар он ҷо як навгонии дигар чӣ буд ки ман дар он ҷо рақсам кардам бо ансамбли зебо, бо он либосҳои чакан. дар он ҷо ансамбли зебо низ духтарҳояшон бо ман рақс карда буданд. Хуршед Сатторов дизайнери тамоми либосҳо буд ва Мирзо Сатторов ба мо хореограф буду дарс медод, режиссёрамон акай Умед буданд. бале чӣ тавре ки шумо гуфтед як 50 нафар будем. бибинед ман чӣ эҳсос дорам алон, чун як тими бузурги эҷодӣ онҷо ҳама ҷамъ шуда буд. чуна ки шумо медонед ман ҳунарманди операсаро ҳастам. барои ман ин тарзи сурудхонӣ як нав аст, барое ки ман ин суруди халқии рақси базмӣ аст. ва аз уҳдааш олӣ ҳам баромад. бигзор хуҷаста бошад набошадам дар ғайбашам гап зада метавонам ки яъне бубинед ман ҳунарманд ҳастам. ман эътироф дорам вақте ки ҳунарманд на танҳо суруд хонда метавонад ва ҳамчун органикаи ана ҳамон ҳунармандӣ яъне актёрӣ ҳам дорад. яъне вақте ки умеди Султонмурод ба хуҷаста мефаҳмонд ки апаҷон анаин характер дар кор, анаин ҳолат дар кор мекард, яъне нишон дода метавонист ва наметарсид. мисол он нозу карашма ҳам намекард, яъне меҳнати ман барои ҳамин хуҷастаро дӯст медорам ки ана ҳамин хислаташ, яке аз хислатҳояш ҳамин аст ки дар рафти кор ҳеҷ гоҳ нозу карашма намекунад. коргардон чизе ки гӯяд ҳамонро мекунад, яъне фикру ақидаи ҳамаро ба инобат мегирад. медонед барои чӣ? барои ин ки ҳамин видеоклип ба ман зарур аст, ба он коргардон не. ин кори ман аст, ман бояд нахоҳам бичуда. бале як чиз дигарам бояд ихтироф шуд. масалан ман чун мешунавам аз ҳарфҳои хонум моҳпайкар як чизро пиндоштам, як чизро ба худ гирифтам ки ҳар касро на дар ғайб ва на дар ҳузур доштанаш васф мекунанд ва мегӯянд ки ту аз удаи анамин кор ба хубӣ баромад. ва барои овозхон муҳим аст ки ҳунари актёриам дошта бошад. ҳатман ва бубинед ки 10 дақиқа агар ин клип тарона давом карда бошад, хеле кори душвор буд. кӯтоҳ муддат аст. унҷо ҳам баромад кардан, ҳам ҳунарнамоӣ кардан, ҳам сухани чанд нафари дигарро ба иномат гирифтан хеле мушкил аст. рости мо шабонарӯзӣ якчанд шабонарӯз хоб рафтам набудем. чӣ қадар муддат давом кард? рости як қисмаш қисми рақсиву хореографӣ буд. мо аз соати 11 шаб сар кардем то 7 саҳар. шаби дароз буд, дар онҷо сурудхона рақс кардем. хеле ҷараёнаш душвор буд ва як рӯзи дигар мо ба Қаратоқ рафтему. дар онҷо бозам аз саҳар аз соати 6 то соати 10 шаб буд. бале дар онҷо боз 2 рӯз буд. саҳар то шаб. яъне медонед кор ҳамин аст. вақте ки ту талош мекунӣ, ту меҳнат мекунӣ, ту кӯшиш мекунӣ ки кора паго, яъне тамошобин бинаду, тамошобин баҳо медиҳад, мухлисонат баҳо медиҳад. ва албатта ки ту ин корро барои оно мекунӣ. ҳамин хел ҳаст. албатта барои худат ҳам низ ин як роҳате меорад, вале агар бад бошад аз мухлису аз тамошобин
суханҳои ноҷо ҳам шунидан мумкин аст. яъне як коре бояд анҷом бидиҳ ки ба таври касбӣ новаста аз он ки дар он кори гурӯҳӣ киҳо баромад мекунанд Бале. ки месарояд унҷо муҳим ин аст ки коргардон пушти саҳна пушти кадр ба пуррагӣ як чизе бисозад ки тамошобин онро бубинаду воқеан ҳам эҳсоси хушҳолӣ кунад. бале вақте ки филмҳои голливуд болливуд ё ки аврупоро тамошо мекунем фарқият ҳаст 100% фарқият дида мешавад ва аксари тамошобинон мегӯянд ки кай мешуда бошад амон рӯзе ки дар мони замхел филмҳо шавад ё ки клипҳое ки овозхонҳо сабт мекунанд дар хориҷа кай мешуда бошад ки ҳамин хел масалан дар мо ҳам ҳамин хел сабти клиптаронаҳо кунанд. Ин ба маънои бадаш не, маро дуруст фаҳмед, ба маънои он ки мардум орзу мекунанд, мардум интизори онанд ки ҳамин хел чизҳо пешрафт шавад, ҳамкадами замон боша ё пешравӣ дида шавад. Суробҷон, медонед як чизе ҳаст ки вақтҳои охир бисёр мешунавам аз сомонаи иҷтимоӣ, оне ки ҳунарманду бисёр шудааст. Яъне ҳунарманди ҳирфаӣ нест, хондагӣ нест, мактаби гӯем чӣ сарояндагӣ, мактаби актерӣ мактаби душвор аст. ин зина ба зина бояд ӯро омӯзӣ, яъне ҳар як нозукии худашро дорад. Аммо ҳозир дар ягон филми кӯчак бозӣ мекунам ё дар ягон филм нақши асосиро бозӣ он актер нест, худи мебахшед ман ҳам шуморо хафа кардани нестам, вале худи рӯзноманигорони сомонаи иҷтимоӣ ё блогерҳо ман намедонам ӯро ҳамчун актер ё актриса пешниҳод мекунам, ӯро ҳамчун сароянда пешниҳод мекунам. ҳамон рӯзноманигорам фикр мекунам аз ҳамин соҳа хуб нагузаштааст ки як нафар инсони ҳунарманде ки дар нохунар ҳунарманд аст ӯро муаррифӣ мекунад. Ин чиз тамоман дуруст нест. дар 100 сол шояд як кас истеъдоди худодор дошта бошад, ба мисли гӯем Ато Муҳаммаҷонов, ба мисли Раҷаб Ҳусейн, ба мисли Ҳошим Гадо. яъне бубинед ин қадар мо ҳунармандои бузурге дорем ку ҳозир ҳастанд, ба мисли уно ҷавоное ки гӯе ки давомдиҳандаи кори ҳисоби ҳастанд. Нест. яъне сабаб чӣ? чунки мо худамон онҳоро мебардорем, мо худамон онҳоро эътироф мекунем ва мо мегӯем ту зур ҳастӣ. як ҷавоне ки як дута суруд хонд ё ки як духтаре ки дар ягон нақш филм офарид нақши асосӣ мегӯем ту зур бозӣ ва фикр намекунед шояд барои ҳавасмандӣ бошад. чӣ гуна шояд моро бо як сухани хуб бо як лаҳни ширин ҳавасманд мекунанд ки ҳамин гуна идома додан боз хубтар мешавад. мактабро хонам, ҳатман бер мактабро хонам. дуруст. шумо ки яке аз истифодабарандаҳои на фақат фаъоли шабакаҳои иҷтимоӣ ҳастед, балки дар зиндагӣ, дар касб, дар кор, дар эҷодиёт низ фаъол ҳастед. аз ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ то кадом дараҷа истифода мекунед ва бароятон хушоянд аст он ҷо ба қавли 24 соат ҳузур доштан ё ки барои шумо зарурӣ аст? Чӣ гуна реаксия мегиред аз тарафи истифодабарандагони дигар? умуман ман фикр мекунам интернет як чизи зарурӣ аст дар замонаи мо ва чӣ тавр истифода бурданаш аз худи инсон вобаста аст. ман ростӣ хеле чизҳои ба худам зарурӣ, чизҳои ба худам фоидаовар зиёд мегирам аз интернет. лекин ман гоҳ-гоҳ дар як сол як бор ду бор меравам ягон ҷое ки умуман дар он ҷо интернет набошад, барои он ки гоҳ-гоҳ лозим аст ки асаби худро ором кунем. бале баъзан вақт асабӣ мекунад. медонед ҳолате буд ки вақте ки пандемия якум пандемия ки буд дар моҳи шарифи рамазон буд ва вақте ки хабарҳои шум бениҳоят зиёд шуд, махсус барои ман интернет аллакай мафтам дастам наравад, яъне фейсбук ба дастам наравад, барое ки бениҳоят медидӣ, мешунавидӣ, мехондӣ. хуб касе одами наздикашро аз даст дод, бениҳоят зиёд буд ва ан ҳамин муддат ҳам мехоҳӣ рави кушои сомонаи иҷтимоӣ фейсбукро алалхудо бо мегӯй не боз ягон кас хабари нохуш мешавад, вале баъдан оҳиста оҳиста яъне бубинед дар фейсбук ҳам бисёр хабарҳоро фаҳмидан мумкин аст, яъне ки зодрӯз дорад, бо зодрӯзаш табрик мекунӣ, як сухани хуб мегӯӣ, аллакай ӯ одам ҳам дилаш гарм мешавад. яъне ягон кас ягон пеш гӯем агар ягон кас соҳиби ҷоиза шуд ё ки касе филм гирифт,
ҳамаи ин барот як хурсандии худашро ҳам дорад. Ва оиди сомонаи иҷтимоӣ гуфтед, мисол бачаҳое ки студияи Симурғ синамо як филми кӯтоҳи сарбор гирифтагӣ буданд ва дар сеюмин ҷашнвораи аллакай байналмилалӣ як ҷоиза гирифтанд дар Қирғизистон, ҷоиза гирифтанд дар Алмато ва ҷоиза гирифтанд дар кинофестивали байналмилалии Тошканд. беҳтарин нақши мардонаро Абдукарим Машраб гирифт, беҳтарин филми бачаҳои мо шуд. ин фахри мо буд. вақте ки дар байни 135 мамлакати дунё Тоҷикистон соҳиби чунин ҷоиза шуд, бовар кунед, мо аз ҷоям охеста дод задеву ба пеш Тоҷикистон гуфтед. яъне ана ҳамин сомонаи иҷтимоӣ буд ки дар ин ҷо ин хабарҳоро фаҳмиданд ва ба пешвозгирӣ ҳамон бачаҳо рафтанд. ин медонед, сомонаи иҷтимоӣ зарур аст, вале барои чӣ зарур? барои хабарҳои хуш, барои иқдомҳои хуш. аммо як чизи дигар аст ки вақте ки бо дӯстон вомехӯрӣ, хуб аввал мешинӣ сари миз, қаҳва менӯшӣ, суҳбат мекунӣ, ҳолпурсӣ, баъд аз 10 дақиқа ҳама мехӯрӣ. яъне бубин, ин ҳам зарар дорад. яъне зарари чӣ дорад? зараре ки аз ҳамдигар боз дур мешуд. дар хона ҳам ҳамин муҳит аст. ман хона вақте ки меравам, фарзандом, ҷияно ҳама ман ҳамин хел. ассалом, шумо нағз, сос, тенҷ, гӯшна ташна нестед? нағз, мо хӯрдем, очаҷон? Малаш. яъне бубин, муносибат дигар мешавад. ин ҳам бад аст. ако шумо ҷавонтар ҳастед, гуфтем ки ҷиҳатҳои хубиам дорад. бале, шумо ки ҷавон, бале ҳамон ба меъёр бояд истифода ва касеро ҳангоми истифода бояд таҳқир накунад. бале, ҳамон китобҳое ки ҳозир шумо гуфта истодаен, ҳамонҳоро мешавад аз интернет бихонед. бовар кунед, ман имтиҳон кардам аз интернет, аз шабакаҳои иҷтимоӣ дастрас кардани маҷаллаву мақолаҳое ки китоб истифода кардану хондан, ман фикр мекунам душвор аст. ҳам барои чашм зарар дорад. аз ҷиҳати тиббиам барои чашм зарар дорад. бале, хуб мешавад ки китобро дар шакли аслияш бигирем, бихонем ва интернетро дар як вақти муайян истифода кунем. хуб, бонувони хушсалиқаву фаъоли кишвар, дар умум кишвар мегӯям, чун шуморо Тоҷикистон мешиносад, Тоҷикистон медонад чӣ гуна шумо ҳунару касбу кор доред ва то куҷо шумо касбу кори худро дӯст медоред. ман хеле шод шудам аз дидори шумо. мо ҳам ҳамчунин. ва суҳбате ки бо шумо кардем барои ман хеле хушоянд буд. фикр накунед анҷоми барнома аст. манам ҳаминтар фикр кардам. хуб, мехостам дар идома каме аз суҳбате ки қаблан доштем фориғ мешавем ва як рубрика дорем, як бахш дорем ки онҷо ҷо кардаем зарбу масъалаҳои тоҷикиро. ман мехостам ки шумо каме шарҳ медодед ки ин зарбу масъалаҳо аз дидгоҳи шумо чӣ маъно дорад. баъд аз чанд лаҳза бармегардем, ин суҳбатро идома медиҳем. ман пешниҳод мекардам ки алон суруди дигари шуморо бишнавем, пас он боз суҳбатамонро идома медиҳем. чӣ гуфтед? бошад. дӯстони азиз, бо қаҳва бо суҳробшо бимонед, зеро дар меҳмонӣ мо ҳузур доранд моҳпайкарёр ва хуҷастабону. баъд аз чанд лаҳза бармегардем, моро ҳамроҳ бошед.
دست منو تو دستم چه خوب سقفمونی که باشه با هم بمونم منتظر تا برگردی پیشم تو زندونم با تو من آزادم تو از شهر غریبه بینشونی اومدی تو با اسب سفید مهربونی اومدی تو از دشتای دور و جاده های پرغبار برای هم صدایی هم زبونی اومدی تو از راه میرسی پر از گرد و غبار تمام انتظار میادم رو چه خوبه دیدنت چه خوبه موندنت چه خوبه پا کنم غبارو از تنت غریب آشنا دوست دارم بیا منو همرات ببر به شهر قصه ها بگیر دست منو تو دستم چه خوب سقفمونی که باشه با هم بمونم منتظر تا برگردی پیشم تو زندونم با تو من آزادم дӯстони азиз, баргаштем сари суҳбатамон дар қаҳва бо суҳробшо ва ёдовар мешавем ки дар меҳмони мо ҳузур доранд хуҷаста Мирзовалӣ ва хонум Моҳпайкар Ёрова. бори дигар хуш омадед. чӣ гуна ки гуфтем, дар идома ба шумо пешниҳод мекунем якчанд зарбу масъалаи тоҷикӣ ва хоҳем фаҳмид ки то куҷо ин зарбу масъалаҳо дар ҳаёти рӯзмари шумо истифода мешаванд ё не ва чӣ гуна маънӣ доранд аз нигоҳи шумо. ба кадоми шумо аввал пешниҳод кунам? албатта хонум Моҳпайкар, аз дӯст як ишора аз мо ба сар давина. яъне дӯсте ки дӯсташ медорӣ, дӯсте ки ба дилат наздик аст, албатта ки агар дар як вазбинӣ ғалтида бошад, аз дӯст як ишора аз мо вафо давида. мисол ман ина ҳамин хел мефаҳмам. ҳаст дигар гуна ҳам метавонем мо ина таҳлил кунем. як маънии дигар дорад ки ман мегӯм апай Моҳпайкар ман зиқ шудам бинам бегӯ якҷо бишем давида апай Моҳпайкар розӣ мешавад. ман албатта ки розӣ мешавам, яъне ҳамдигар фаҳмӣ, яъне дар вақти вазбинӣ ба дӯст кӯмак кардан аст. беҳтаре. хуб, хуҷаста санги вазнинро об намебарад. санги вазнинро об намебарад. бозам ками апай Моҳпайкар гуфтанд. ман аз ин тараф ба шумо шаҳр медиҳам ки ба фикри ман ҳамин ҳунармандеам ки агар як таҳкурсӣ дошта бошад, умуман чӣ инсоне бошад ки дар касби худ дар ҳунари худ як таҳкурсӣ бақувват ки дошта бошад, хоб об намебарад. чунон ки хона ҳам бошад ҳамон таҳҷоиашро агар ки бақувват ки карди солҳои сол мегирад хизмат мекунад ба то. ман фикр мекунам ки ҳамин инсон бояд аз ҷиҳати ҳам ақлу саводу ҳунару касб бояд таҳкурсии худро мустаҳкам кунад. дуруст. яъне агар аз тарафи касбӣ бигирем, шумо як ҳунармандро васф кардеду ва касбият такя ба касбияташ кардед. дар зарбу масъаларо шарҳ кунед. дар зиндагӣ ин гуна аст ки инсон набояд гарданшах шавад ба қавле дуруст, набояд роҳафтода шавад, набояд
бениҳоят зиёд такаббур бошад? ин масал фикр мекунам он аст ки санги вазбинро об намебарад. Ман хоксор будан фикр мекунам. хоксор будан ва як чизе ҳаст ки вақте ки ту баҳс мекунӣ, баҳси ту то ҷанг меравад, як кас бояд вазбин бошад. Яке чӣ қадар ту ҳамон вазбиниро интихоб куниву хомӯш бошӣ, бигзор он гӯем он дӯсти ту дар сарат чормағз намешканад, вазбиниву сабрат қати ту бурд мекунӣ. аз оне ки ту ва гуфта доду фиғо мебарди. тӯлонӣ кунӣ ҳамн баҳсу ҳамн ҷанг. хуб зару масъалаи дигар. хоки ватан аз тахти сулаймон хуштар. ин ба ҳама маълум аст, вале фикр мекунам ҳама ҳар гуна шарҳ медиҳад. хоки ватанро бо ҳеҷ чиз иваз карда намешавад. чун ватан дар қалби ҳар як гӯем шаҳрванде ки ватанашро дӯст медорад, дар қалби ҳар яке уност ва дар мо низ ҳаст. ба куҷое ки мо наравем, куҷое ки сафар накунем, боз ватани худ, боз ҷойгоҳи худ, боз ана ҳамон хокаш. яъне бубинед ин қадар зиёд рафтагӣ ҳастанд, яъне мусофир шудагӣ ҳастанд баъди ҳамон ҷанги шаҳрвандӣ ва баъди чандин солҳои тӯлонӣ боз баргаштан ба ватан. яъне хоки ватан мекашад хокаш. тахту бахт дорӣ, вале мекашад хоки ватан. бозор собир шодравон гуфтагӣ буд дар як мисра шеъраш, мекашад хокаш, хоку хошокаш. яъне ватан мекашад. ватан модар аст. яъне нозу нузи моя дар ватани худамон мебардорад. ҳурмату эҳтироми мо дар ватани худамон аст. яъне мо дар ватани худ озодона метавонем дар хиёбонҳо гардем, озодона суҳбат кунем. тарзи либоспӯшии мо ба як касе кор надорад. яъне мо дар ватани соҳиб истиқлол зиндагӣ дорем ки 30 сола нав шудааст ва хеле ҳам ҷавон аст. хуб хеле ҳам зебо васф кардед, зебо шарҳ додед ва фикр мекунам якам хандидем. шӯхиам кардед. дӯстони азиз, рубрикаи шарҳ якчанд зарбу масал буд аз ҷониби ҳунармандон хоҷастабону ва хонум муҳтайқар. баъд аз чанд лаҳза боз бармегардем, моро ҳамроҳ бошед. хуб хонумони зебо, ман хеле шод шудам аз дидоратон. дер боз фикр мекунам аз наздик инқадар суҳбат накарда будем ва суҳбати озоду самимиам надоштем. ман шод шудам аз он ки ин лаҳза бо шумо дар қаҳва бо Суҳробшо, дар қаҳва бо ман як суҳбати хубу хуше кардем ва бозам агар такрор бишавад аз дидоратон шод шудам. саломат бошед. ки омадеду иштирок кардед ва як суҳбати хубу хуше. ташаккур барои қаҳва. пеш аз анҷоми барнома ман мехостам ба шумо як тӯҳфае ки аз ҷониби муассисаи худ, аз ҷониби барнома аст пешниҳод кунам. асон фикр мекунам ҷамъбаст мекунем барномаро бо як суруди зебои хоҷастабона. хуб ин ҳадияҳо ҳам ҳамин гуна ҳадияҳои агарчи оддӣ намоянд дар навбати аввал. ман фикр мекунам агар кушоед дар дохилаш бубинед ки чӣ аст, хеле ҳам ҷолиб хоҳад буд. хеле финҷори хуб, қаҳва бо Суҳробшо аз телевизиони Сафина. ташаккур Суҳробшо барои тӯҳфа. зинда бошед. ман фикр мекунам тӯҳфа намақадар тӯҳфаи гаронарзиш аст, вале чун рамзи барномаи мо ҳамчун рамзи барнома ба шумо ташаккур деҳдо кардем ва фикр гап мекунам дар он нест ки тӯҳфа гаронарзиш аст. гап дар ана ҳамон лутфи шумо аст ки шумо кардед. Суҳробҷон, ташаккур барои тӯҳфа. хеле лутф кардед ва ин ташаккур барои даъвататон ба ин барнома. саломат бошед. ман хеле шод шудам аз он ки бо шумо як суҳбати хуш доштам. ташаккур. саломат. дӯстони азиз, ёдовар мешавам ки дар меҳмонии мо дар барномаи мо ҳузур доштанд ду нафар бонуи хушсалиқа, ду нафар ҳунарманди хеле ҳам ҳирфаӣ дар касби кори худ, яке хонум Моҳпайкарёрова ва дигаре Хоҷастаи Мирзоварӣ. бо шумо худоҳофизӣ мекунем то ҳафтаи дигар. моро ҳамроҳ бошед.
چشمای باغی بلبلانه وطنم خوش باد و هوا و گلستانه وطنم گفتم که اگر زنده ببینم وطنم گفتم که اگر زنده ببینم وطنم سوگن که دیگر غریبی را یاد نکنم سوگن که دیگر غریبی را یاد نکنم گفتم به سری چشمم چی کار اومدگی یا تشنه شدی یا به شکار اومدگی نگه تشنه شدم نه به شکار اومدمی نگه تشنه شدم نه به شکار